ассалому алайкум дӯстон азиз, худо нигоҳбони ҳар як адамиш мебошад. Аввалш парвардигор ва шумо ҳастед, чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед дӯстон. гуфте ки T-Mobile 0101 рӯз рекламаш кардам, гуфте ки видеош кӯҳнагӣ, видео кӯҳна буд, аммо корхона ҳам нав истодагӣ. Ба ҳам хотир дӯстон, хад мо омадем имрӯз рӯзи якшанбе, бегаҳ ман мепартам видеора T-Mobile 0101, ҷое ки телефонҳое ки хеле бисёр доранд дӯстон. Хадмат боз мегум, телефони кӯҳнагӣ дорем, ё телефони кӯҳната метавонед бо телефони нав алишмани болои сумет ё болои сумет гирям хел. Хулоса плюс ин телефонҳои оригинал доранд, телефонҳои наве ки ҳастанд S21, S хулоса iPhone 13, 14, хулоса як километр демо намефаҳмам телефона. дӯстон мегӯям кине ки ман ҳаракат мекунам ҳамин видеора порчае кунам, оҳиста да ақиби видеоҳо партом. Плюс ин иншоаллоҳ баъди ин надорам нишон медиҳем бачаҳо хеле харидора ҳастанд, дар инҷа плюс ремонт мекунам, чиқоли телефонсои оригинал, динамикҳо, соатҳои оригинал, хулоса ҳама чизи зарурие ки ҳаст барои ҳамин технология инсон истифода мебарад, ҳамаш ҳаст дар ҳамин корхонаи T-Mobile 0101. Адреси инҳо дӯстои азиз дар метрои Саритино, ҳамин метрои Саритино аз чорум виход меброед, дар ҳамин дасти рост, ҳамин чорум виход ки бурмаед дасти рост, дар пешаки метро аст. ҳамон хотир биёй иншаллоҳ кадмит ки занг мезанем, хоҳиш мекунам аз номи канали Бовардан 88 гап занед, бо ҳаракат мекунам какой-то скидка иншаллоҳ ҳаст. Плюс ин яъне ки ба шумо дастгирӣ